соли ҳамон 1079 ба шавҳар доданам. Ма бигем ки майнуш буд, ман 4 моҳ зиндагӣ кардам. Дар батнам фарзанд ба хонаи падару модарам омадам. Ҳай таваллуд кардам, 1 сола шид. Касал шид, балнисода давода кардем, духтурода бурдем. Гуфт намешавад. Ина то ҳозира ман хонаи падару модарам дар зиндагӣ мекардам. ҳар ки ба зиндагӣ худ шай ҳозир дигар ҳеҷ кас бигем ки марам дар оҷа биёам намегам. одами майби ки ҷои ман бурам корам ки бугум мега ки ту як буда дори зури ту ба кори мо намераса. Баъд дар ҳамин бозори Саховат мегум ку гирд мегардам. Хай намея пеши як чакафурӯшта мешинам, пеши як ангурфурӯшта мешинам. хоҳ ки як камтар чакам метан, хоҳ ки як тай нонам метан бегар. мегирам амуро ба дили нохоҳам хонаи хоҳарам мерам. оё ки мара ӯ биё мега намега, маҷбур шавма шавгам бигирам соати 5 саҳар мебиромам. то бега соати 5 бего дар ҳамин бозору ман фур мегардам. як 108 сомона бо хонаи хоҳарам ки рафтам ду тайнон мехарам, 1 кило қанд мехарам ки ман бирам келини аму бачаям мара биё бигам. сум наём ҳичи. о худованд дар дили ягон банда бидодаву ягон ҳамсинф ман мебинам анта мегзарад 5 сум мета. хонаи хоҳарон дуран охир. ман ба фараз рагардиам надорам ки ҳозир ки ра бигардам ба уҷора ман бирам. хонаи падару модарамда мегум ку якду акаву додар дорам айнушам. ба ҳамдигар соз намегиранд, ози заношон сиршон кардагиянд. худшон бехонаву даранд. ман ки мерам мега ки фур мегарди бо ҳамиҷа меоӣ. хай мегум куҷо бирам дига ман. махра тоза мекунам, файроду мекунам, хола биём ҷарабшак 5 сум метам. як аптека тоза мекунам, 10 сумуш метам. инам хеле қадима зиндаги ман бурдестам. дар зиндагӣ ман ҳичи надорам. ман инами кунои киртои кунаи хоҳарорам мепӯшам, ай келиношонам мепӯшам. дар зиндагӣ ман 3 кирта дорам. ҳеҷ чиз надорам. на курпа дорам, на курпача, на такзари, ҳичи надорам. киртоям ора мешам, шав саҳар мепӯшам ё. дору мана фақат касалам дору дорам. ами дакмин ки дорам ки пас формай уҷакои ами пенсиямай. хайли ора ки ман гум кунам мебум дига ман куҷои ора меовам бо меган набар ки як ҳушт мерава, як касал меша, як кас бигирам меора. мегум хай дар куҷо бонам. ҷо надорам, ҷои зист зиндагонӣ надорам ман. ҳар кас ки ами бихоҳад ки мара биёвад, бозори Саховати ами кулобда пеши мевафурӯшода инамиҷа то бегам рӯз ман бегаҳ мекунам, мешинам амиҷада. ай умри дуроз тарсидане. мумкин ки баъд умри ман дароз боша ва ман тобакай хел мегардам хона ба хона. бозор барои ман мегум ку ҳам падарай, ҳам модарай, ҳам акаву додарай, ҳамаи чӣ ман ами бозори Саховатай.
ما ازیر همه مهر و محبتم به همین بزرگ بستگی. روزی که نیام کسل میشم، که نیام سرم درد میکنم، دلم میجیقه میگم و چیزی را گم کدگی وری میشم. همین امختگی خیلی 13 سال مدعی بزرگ میگردم، 13 سال شد.